2 рӯзи ахир модари Беҳрӯз Хоҷазода акнун қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо чашм аз шабакаҳои варзишӣ намеканад ва ба такрор ҳунарнамоии писарашро тамошо мекунад. ӯ пушти экрани телевизор баробари писараш ашк рехтааст. ҳам ашки шодӣ ва ҳам ашки эҳсоси дард. ҳаман вақте киноро дидем вай рақибаш дасти вайро кашид, мо ҳама тарс хӯрдим. охир хушбахтона хай дасташ маим нашудагӣ будай. гуфт ки вай дастам 100% фикр накунед. Беҳрӯзи 22 сола фарзанди чоруми хонавода аст ва аз 11 солагӣ ба варзиш машғул аст. Беҳрӯз дар оилаи падари додситон ва модари хонашин ба воя расидааст. ӯ ҳудуди 100 нишону ҷоизаҳои дигари варзишӣ ҳам дорад ки беҳтаринашон то 2 рӯзи пеш нишони қаҳрамони Осиё буд. Беҳрӯз ай синни 11 солагиш ба ҳамин куштинги зӯдо ҳалал машқ мекард дар зали садзин мураббиш дар вазни 32 кило аввал баромад кард. аввал ҷои сеюм гирифт. мураббии Беҳрӯз дар гӯштии самбо Садриддин Обидов ҳам мегӯяд омодагии Беҳрӯз ба сабқат хуб буд ва умед ба нишони тилло дошт. ӯ бо ёдоварӣ аз ҳолати ладдиҳии дасти варзишгар аз сӯи рақибаш мегӯяд ин мушкилтарин ҳолат дар чунин сабқатҳост ва на ҳар кас ба он тоб меорад. ҳолати ладдиҳии даст дар сонияи 26 сонияи охир вақте ки усули ладдиҳии даст ғалтид дар ҳам ҳолат бовар ки мо ҳамин диломон дигар намедонистам ки ин татпишои дили мо ба чанд мерафт. хари диломон мекард. лекин аммо ҳолата ҳамин ҳолати ки аз ҳама вазминтарин буд. лекин ман боварӣ доштам ки агар ҳамин дастша мешикастам вай таслим намешид. лекин тонист ки ҳамин ҳолат биромад ғалабаро ба даст овард. Беҳрӯз Хоҷазода донишҷӯи курси 4-уми донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва ғолиби даҳҳо озмуну сабқатҳои дохиливу ҷаҳонӣ шаби 13 ба 14 ноябр бо унвони қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо ва нишони деринтизори тилло ба Душанбе бармегардад.